ассалому алайкум дӯстони азиз, саломатиё хубай. нигоҳ кунед, боз як нуқтаи савдо омадагем. Шарфҳои фасон, румолҳои хушрӯ доранд бо нархҳои дастрас. Ина бисёриҳо румолҳои арзон мекунанд. Кудухтаро нигоҳ кунед, аз ин тараф истен. Ина нигоҳ кунед, кушодагиша нишон метиҳанд. Калонии ира бинед 8 сомон. Нархи ина мино 8 сомон. Ҳамя як гулош. Ҳамаи ҳами гулои ҳамина. 10 та дора, 10 намуд гул дора. Ина 8 сомон. Донаш 8 сомон марамат биён. Аз ин бо аднатониш ҳам аст. Аднатони ҳам 10 сомон, 8 сомон ай. Ина аднатониш ҳам 8 сомон ай ҳаминоян. Да, пачка 10 та дора. 10 та дӯстай пачка да. Хулас. Салафан дора. Ина беҳад фасон барои туяка бисёр мегиранд ку. Марамат ина биёен. Ҳатман бозори Корвон тарафи Пажарка, якм дарвоза, чорум қатор, рияди офисо 924 контейнер. Рақамашон ҳаст. Барои маълумоти бештар бо метавонед хучонда бинависен. Магазини сомон гӯяд нишонтон метан. Ина ино чанд смаян? 7 сомон. 7 сомон оптовишона ина муд ҳаст. Я пачкада 10 та дора. Баъдан ин шарфакошона бинен чиха хушрӯ. Ино 50 сомия? Ина 50 сомон чанд намуду 60 марамат бинен духтаро. ин шарфҳора бинен духтарако чиха хушрӯ. Нархошон 50 сомон. Беҳад фасона кай нархи дона ая 50 сомон. 50 сомон дона дай. Касоне ки опт мегиранд бо арзон меша. ҳози дигар цветошам нишон метим. Нигоҳ кунед чиха цветои фасон доранд. Ина сиёҳ, сав, зард, чи цвете махбулайтона 50 сомон дона дай. Ина ин намудошам ҳаст. Мана 50 сомон. Амбреян бо? Ҳа, 190 метиҳанд. Дубайски амбре. Мана диден нархиш чихе нархи хуб. Расветкош ҳаст. Биёен бозори Корвон тарафи Пажарка, якм дарвоза, чорум қатор, 924 контейнер чораҳа дай духтаро. ҷои сомон гӯя нишонтон метиҳанд. Доставка доранд. Рақамашон ҳаст дар рӯи экран. духтаракои азиз, ҳозима шумода як нуқтаи савдоро тавсия метиҳам. Бренди сомон Дубай Лайф. Инами чӣ намуд балхои фасоне ки мебинед, новинкаҳои хушрӯ. Ино 180-200 сомона ҳамаҷода. Лекин ин нуқтаи савдода шумо метавонед 150 сомонӣ харен донада. Оптовиш бо арзон мешавад духтаро. То 130 сомона медодиянд. Диден оптовиш 130 сомон арзона. Ва чихе нақс. Марамат духтарако биёен айпеш бо хитон бинед иқа хушрӯане. Мана балхо ҳамаш инами аз 150 сомон то ҳами 130 сомона метиҳанд тона беҳтарин баё фасоно. Мана ина ё новинкая на? Ина ино новинка иқа фасон ягон чакшоен. Ина духтаро ҳози новинкашона мекушанд биненда чихе хушрӯчаян. Мана диден фасониша диден духтаро 150 сомона 130 сомонда метиҳанд донада. Оптовиш боша боз ҳам арзонтар меша. Успед кунен биёен бозори Корвон тарафи Пажарка, якм дарвоза, рияди офисо чораҳа дайна 924 контейнер магазин сомон гӯя нишонтон метиҳанд. хушрӯгишона бинен. иша 8 фасона, иша 8 фасон. ҳамино ҳамаш балханд. Диден балхои фасони Дубай духтаро биёен бо айпеш тамошо кунен. ина духтарако нигоҳ кунед балхои фасони хушрӯ омадагай. ино комбинированиян ласу балх якҷоя шудагай. беҳад фасон 180 ам мефурӯшанд. лекин иҷада ҳози акса рафте сай чанди карден? 130 сомон кардаган. Бренди сомон Лайф Дубай ай духтаро бинен балхаю байниш боша ласои оригинал. баъд сангчоша бинен. беҳад сангчош зиёдай хушрӯай ина духтарако касе ки анамин намуд шарфҳои хушрӯ кофтеста буд. ина 180 сомара 130 сомонӣ метавонед омада айҷа харидорӣ кунед. ина расветкоша бинен духтаро чихе расветкош бо бисёрай. бозори Корвон касоне ки оптови мегиранд духтаро нигоҳ кунед борошон ҳамаш бори хичонай. диден оптовиш бо арзонай беҳад бор бисёр доранд. бозори Корвон тарафи Пажарка, рияди офисо, якм дарвоза, рияди офисо мешавад, чорум қатор, 924 контейнер дар чораҳаяй. магазини сомон гӯяд нишон метиҳанд духтаро. беҳад интихобшон фасонай, зурай, арзонай. ҳатман биёен. омада наметавонед нависен, хучондарав доставкатон мекунанд. духтаракои азизанам хе дубайски шарфҳои вая бренди шейхара мепурсанд. нигоҳ кунед беҳад хушрӯча будай. аҷоиб фасон ҳамаи цветош ҳастай. нархошон 100 сомон. марамат нархи донаш. касоне ки бо оптови мегира ино арзон мешаванд. ина кушодагиша биненда ҳам материалиш фасонакай ҳам сангчош беҳад хушрӯзадагиай. бозори Корвон тарафи
пожарка ряди офисоя иҷа духтаро марамат биёин чорум қатор 924 контейнер дар чораҳаянд. Иҷа да нигоҳ кунед шарф бисёрай духтаро ҳама намуди шарфҳоро метонед бо нархҳои дастрас пайдо кунед. Бо кадомеша нафаҳмиден бинависен бо шумо да мефаҳмонанд ки чанд сумаи чи хелай интихоб бинен охи чихе бисёрай шарф рӯймол ҳар он чизе дар корай ҳатман анамин магазин биёед магазини сомонгӯе нишонтон метиҳанд. Қайрумулло хушрӯ духтаро нигоҳ кунед 30 сомон будай нархошон беҳад фасонакай мана аҷоиб хушрӯа чанд намудаш ҳастай чи ай материалаш лён ай материалаш 30 сомон ваёша бинен чанд намудай чихе узорош фасонош беҳад хушрӯ ана иҷада бо дигар намудош ҳаст ё чанд сумай ё 30 сомон иёшам 30 сомонӣ метиҳанд марамат духтаро румолгир бошен ҳатман барои хитон барои модаратон ҳанамин нуқтаи савдо биёен ана иҷада боша бо калонош аст дубайскиёи фасон ино 80 сомон мана нигоҳ кунед расветкоша 80 сомонӣ беҳад хушрӯ бо арзон мешида инош чанд сумай ана иҷа бо 150 нархи оптав 130 сомонӣ метиҳанд тона марамат биёен бозори Корвон тарафи пажарка духтаро якм дарвоза ряди офисо чорум қатор мешава 924 контейнер дар чораҳа ҷойи гирай биёен ай пеш тамошо кунед боварӣ дорум маххултон мешава интихоб хеле ва хеле зиёдай чи барои модаротон чи барои хитон мана метонен румол ё ин ки шарфҳои хушрӯ аз ин нуқтаи савдо бо нархи дастрас харидорӣ кунед анамин румолои таҳбандак мекуванку духтаро ҳамқа материалаш хушрӯвай ё 25 сомон буд ҳозир 15 сомонӣ кардагиян нигоҳ кунед ҳамаи цветош ҳастай 15 сомон мана расветкоша бинен чихе хушрӯ бозори Корвон тарафи пажарка ряди офисо чорум қатор мешава ряди офисо дар чораҳа ҷойгирай мана 924 контейнер биёен ай пеш бо бинен ина беҳад материалакшам хушрӯвай чанд фасонакай нархшон 15 сомон духтаро биёен омада наметонед нависен рақамашон ҳаст барои маълумоти бештар бо хучонда муроҷиат кунед ина тамошобинони азиз шарфҳои фасони лазера хостум нишонтон дисем аксия рафтеса нигоҳ кунед 180 кам набуд як нуқтаи савдора ҳозир ман шумода тавсия метиҳам нигоҳ кунед чанд расветка доштай бо 120 сомонӣ кардагиян ина расветкоша бинен чихе хушрӯ марамат интихоб хеле зиёда иҷада чанд фасоная ана ин намудаш аст мана ин намудаш аст нархошон 120 сомон бозори Корвон тарафи пажарка ряди офисо чорум қатор 924 контейнер дар чораҳая магазини сомонгӯе нишонтон метиҳанд духтаро интихоба бинен охи чихе бисёрай интихоби хеле зебо иҷада шарф бисёрай духтаро омаден бо ай пеш мебинен инош чанд сумая ино 130 сомонӣ метиҳанд тона ина балхора маҷода 180 мефурӯшанд ина нигоҳ кунед дар ин нуқтаи савдо шумо ира 130 сомонда метонен харидорӣ кунед аз ин расветкош куҷодай ана расветкош диден чихе расветкои фасони боӣ доранд бисёри духтарако хоҳиш доштанд ки шарфҳои амбрера ҷои арзонша модели арзонша нишон диҳам марамат духтаро ина як нуқтаи савдода амбреҳои хушрӯ омадай нархошона 80 сомон кардагиян ҳамаи цветош ҳастай марамат биненда чихе хушрӯ ҳам материалакаш ҳам сангчош 80 сомон бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза ряди офисоя иҷа духтаро дар чораҳаяй мана чорум қатор мешава 924 контейнер магазини сомонгӯе нишонтон метиҳанд ино ваян оптавикан донадаям метиҳанд мана 80 сомон духтаро биёен ҳатман биёен ай пеш бо хитон бинен ва духтаракои шарфа бинен чихе хушрӯвай мана чанд цветаш ҳастай ино 150 сомона шарфан аксия кардиян 90 сомон марамат ҳозир ман дигар цветошам нишон метиҳам каседа дар корай бинависен доставкатон мекунанд ё ки биёен ай пеш тамошо кунен духтаро аксия рафтеста успед кунен иҷа бозори Корвон ай тарафи пажарка мана якм дарвоза ряди офисо чорум қатор мешавада 924 контейнер
магазини сомон гӯя нишонтон метиҳанд. Ира бинед бо дигар цветошкане боз дигар цветош ҳам нишон метиҳанд. Духтараков ва инаи цветоша диден чӣ хира цветкои фасон бисёр доштиянд. ҳамаи ҳамино 90 сомон ништагия биёен ай пеш тамошо кунед. Духтаро омада наметонед бинависен хичон доставкатон мекунанд. ҳозир мо нархҳои донара гуфтестем обтобиш бо арзон мешава.